ҳамдиёрон азиз 25 июни соли 2024 қарор дорем дар ноҳияи Данғара дар пистазори бародаромон Суҳроб ва ба шумо чӣ хел пистаҳо имсол пур аз бор шуданашро нишон дода истодам. Бародаромон Суҳроб пистапарвари бениҳоят аллакай касбӣ шудааст. Мана ин пистаҳояшро бинед, мана ин дарахтҳояш калон аллакай чӣ хел бастагӣ аст. Мана ин пистаҳояш пурбор, дасти чап рост ҳама пур аз писта бастагӣ. бо мо ҳамкорӣ дорад, мо ба ӯ кӯмак мекунем, ӯ ба мо кӯмак мекунад, аз мо писта харидорӣ мекунад, ниҳол харидорӣ мекунад. Суҳроб додараки мо ин пистаҳои бинед, ин аз они мо нест, аз они мо ванаваяш аст. Аллакай мана қаду қомат карсааст ку, баро ки 2 сол шуда аз мо харидорӣ кардагаш. Ванаваяш аз мо аст, ана инаш аз мо аст ки соли оянда мебандад. Инаш аз мо нест, инаш пестар буд, баро ки мо писта 4 сол пеш писта мебиёрем. ин барвақттар ин набинед, дарахтош чӣ хел пур аз писта аст. ҳамдиёрони азиз, дар мамлакати мо агар мо пистапарвариро ба ҷо монем, бисёртар пистапарварӣ кунем, пур аз ҳоли ман дигарашро бобуравам. Пистапарвариро ба роҳ монем, агар пистапарварӣ ин набинед, ин дохили ин набинед, даромади пистапарварӣ назар ба даромади дигар маҳсулотҳо ба маротиба зиёд аст, ба маротиб зиёд аст. ин набинед, мобайнаш ҷуфт карда партофтагӣ, обаш шланги оби қатрагӣ, мана шланг рафтааст, дидед, бихи ҳар як ток, ҳар як ток гуфтам, ҳар як писта об мечакад. ана имсол мегирем, агар шафтолу пӯсад, зардолу хуш нашавад пӯсад, олуро имсол дарахташро бисёр одамо бурида партофтанд, аз олу безоранд. лекин пистаро бинед ки нигоҳубинашам нест, ҳами як об дорад, тамом мобайнашро мулоим кардан об мемонанд. Дигар ягон дору задагӣ нестанд. инро ин ҳамин урра карда мебандаду, шумо чинда 150 сӯмӣ мефурӯшед. набинед, дидед, аз мо агар хоҳиш кунед, мо ба шумо дастрас мекунем пистаи беҳтарини туркиро. ин набинед пистаҳоро, ин ҳамҷа 100 грамм бошад, агар 15 сомон, 200 грамм бошад 30 сомон, 150 сомон мефурӯшед. агар ана ин пистаҳои бародарамон Суҳроб дар ноҳияи Данғара бастагӣ мебошад. ана ҳамдиёрони азиз, ин пистаҳои Суҳроб ноҳияи Данғара. ман боз пешниҳод мекунам, кадоме мехоҳад ки кор кам кунад, хароҷот кам кунаду даромад бисёр гирад, пистапарварӣ кунад. хароҷот кам, меҳнат кам, ҳам хел як оби қатрагӣ мегузаронед, бечора чакида меистад тобистон, кам нашонамояш беҳтарин мешавад, пору мепартояд зияшда, тамом, дигар ягон кор намекунед. алаф ҳам бошад, агар зияшро алафашро дарав мекунед. ана ҳамдиёрони азиз, ана инаш пистаҳое ки мо туркие ки аз мо дастрас кардагӣ буданд, 2 сола қаду қоматашон 2 сол пас мебанданд. ино ҳамашон мана бисёрашро бо акай зикир пайванд кард, яке аз пистапарварои беҳтарини ҷумҳури акай зикир дар Данғара. ин набинед, ин худо медонад, соли оянда мумкин бандад ягонта аз поёнаш. ана ҳамдиёрони азиз, ба кадоми писта дар кор аст, ниҳолаш муроҷиат кунад, мо ба он кас дастрас мекунем. худо нигаҳбони шумо бошад. мо фақат ташвиқот мекунем пистапарвариро дар талу теппаҳо бисёр кунед, чунки даромади ниҳоят нағз дорад. ҳамин сол аллакай ҳоли бо 1 метр дига медавад, ҳамин мобайни 2 сол мебандад. писта аллакай дар 6 сол
сарфи кардед дар писта, дар 6 сол бармегардонад ин писта сарфашро. ан ҳамдиёрон азиз, ина бинед оби қатрагӣ гузарондагӣ мечакад нам. писта обро нағз намебинад, не писта обро нағз мебинад, ба қадри имкон мана нама ки мекунед хел баланд мешавад. мана инҷа бо бридинг барои пайванд гирифтан. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. ба кадоми писта дар кор бошад, ман телефонамро мемонам, муроҷиат кунад. ман ниҳоли писта ба ӯ дастрас мекунам. талу тепаҳои бекорро пистазор кунед. ҷои пиёзкориро не ки яда одам ҷанҷол карданд ки аз дасти ту халқ пиёз накорид. ҳамина мекорид, дигаш хуб будаст. пиёзашон дар заминашон пусида хуб. як кас намехарад. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад. марҳамат, муроҷиат кунед. дарахти пистаро аз ман дастрас мекунед.